لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аз дӯстони азиз. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамагитон муборак бошад. влоги имрӯзаро аз ан ҳамин кӯча сар мекунем. ма кӯдакай дарс гирифтам, хона рафтестем, пага ки выходной ҳастем, ма гуфтам камтарак оста мерему прогулка када дара. қати кӯдакам хел гап зада омадем, пеши хона дамина аллакай расидем қариб. камтар гуфтам ам детски площадкада мешинем, қати кӯдак баъдан хона мерем. хай ҳар рӯз ки ай дарс мегиштем дарам мегуфтем тез хона равем, бо кӯдак айдими дарсоша ва ягон чи мехӯраву дарсоша мекунад. инҷа беҳад дарсош бисёр ай дӯстони азиз. ҳами ки меояд як чи мехӯраву дарав да сари дарсо мешавад то соати 10-11 бигем фақат кӯдак дарсоша мекунад. бечора беҳад дарсош қиндай. пага ки выходной буд, барои ҳавай мо бигем ба ҳазур дара оста омадем тарафи хона. баъд магазин омадем, камтар магазинрам тамошо кардему, як ду чиз дар кор буд гирифтем. ҳамин хел карда бигем хона омадем. ҳаворам ҳавои фасон хушрӯ, як ду рӯз шид ки чӣ қадar ҳавои нағз додагия. бигем ҳаворам ғанимат, ин хел ҳавои гарми хушрӯ. дуруст пас барф мешава, хунукӣ дига кӯчадан биромадан намепурад ай хунукира. дар инҷа боша дӯстони азиз, ман барои субҳонара як намуд ширинӣ тайёр кардам. бигем тарзи тайёр карданаш қариб ранги билиния ё ранги вай аладушки. озир намехел як дона тухма андохтум, камтар шир, шакар, як ду қошуқи калон орд. ма ҳама чизе ки тайёр мекунам тамошобинони азиз ба чашм нигоҳ карда маҳсулотро меандозам. ягон бор ман хел чен карда намеандозам. барои ҳамон хел ҳама чизоша чашқати бигем чен карда андохтум. тухм, орд, шакар, сода, намехел ҳамаша хушрӯ карда хушрӯ аралашон мекунему. баъдан дар ин чизи мо банана дар кора. бананара мехел майда майда мебарем шона, на иқа майда, на калон бигем миёна мебарем. баъдан дурин ҳами вай монда мемонем шон чизе ки тайёр кардем, хамир бигем шахайр тайёр кардем. дурин ҳамуда ҳамашон аралаш мекунему. роғана мемонем ки гарм меша, дар роғани гарм мепазем. тамошобинони азиз, беҳад субҳонаи осон ва бомазза ҳай. дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен, видеора рекламоша нагзаронда бинен. тамошобинони азиз, баъдан имо ватсап да поделиться кунен то ки дигарорам ба канали мо шинос шаванд. субҳонаи мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, ана ҳамин хел омад. ҳамаша пухта гирифтем. сахарни пудра мешуд, агар камтар дар болош мекардем беҳад вичам хушрӯ меомад, бо ширинтар мешуд. азбаски хонада набуд сахарни пудра, ма камтар какао кардам. меша какаое ки ширина ай ҳамун. тамошобинони азиз, ина тамошобинони азиз, як тишами хел корча қати буридам. дар онша билен чӣ хел хушрӯ омадагия. беҳад бамаззаш. мо попробит кунен, як бор кунен. ай ҳамин осонакай тайёр карданаш. дӯстони азиз, дар инҷа боша бо капилкамона ҳӯй мекунем. ин капилкара кӯдак ҷамъ кардагӣ буд. ҳамаш ваяй бигем тангаи 10 рублай. ягон дига намуд танга нестай, пул нестай, фақат танга иҷада. тамошобинони азиз, анами банкаи дилетрада мо фақат амида ҷамъ мекард кӯдак бигем. ман хигилрошар скотч кардам, вай кардам, даҳнакша клик карда мемонем. вақти ҳӯй карданда бо банкара нашканемда. бо ки чиз гирифтем айдруш пулоша бигем, бо гамхе кле мекунем, даҳнакша мемонем, бо пурш мекунем то бисёр шиданша. ма кӯдака гуфтам ки биё ҳози ҳами капилката ҳӯй накунем, деража ничава, баъдан ҳӯйш мекунем, то у вақта бо бисёртар меша, яки пур мешид ё ки ҳами байр капилкат. ози пур шидагӣ набуди, ним будак, чӣ хеле ки диден дар видео. анаку ҳози ҳамаша тамошобинони азиз ҳисоб мекунем кани иё чанд пул шудан. ҳамаша намехел 1000 сум мекунем. 100 та 10 рубла 1000 рубл мешавад. ман хес ҳисоб карда қаторак мемонам, баъд мебинем ки чанд ҳазор шуда. дурида иам намедонам чанд моҳ шуда. ира хела шуд ки дурида ҷамъ кардистем. мумкин як 8 моҳ шудагия даида. дӯстони азиз, ма ҳамаша намехел 1000 суми кардам мондам қаторак. дар инҷа ами капилкае ки мо ҷамъ кардем 11000 шуда. иёра ма ҳамаша мебарам магазинда метиём. кадом магазини ами продуктҳои боша метиём. Тангара ва ё мегиранд пул метиҳанд мода. дӯстони азиз,
اگه کودک چیزی که بخره خودش ده با چیزی که خریج ماش ماده نشون میدیم گنی در پل چی میگیره ای کودک نمیدونم برای خودش جمع کرده گیم و پلیره چخه نمیشویم. در جا باشد دوستانی عزیز ما خوراکی ابد تیار کردیم. خوراکی ابد من گریچکا آش میشه تماشا بینید عزیز. بلاگا تا آخرش تماشا کنین دوستانی عزیز و دستگیری فراموش نکنید. خوراک ما تیار شد تماشا بینانی عزیز. انا همه خیلی اومدک با ما اشتیای طعام کدام خورده با ویو هم اشتیای طعام بلاگ امروز را در همینجا با آخر میرسانیم. از همگیتون منت دارم برای دستگیری ها برای سخن های خوب شما هستین که کانال ما پیش میره تماشا بینانی عزیز. خیر در پناه خدا باشین مردم خوبی مسلمانی روی دنیا تا ویدیوهای آینده خداوند همگیتون نگهبان باشه.